ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш.tj. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 11 хонаҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Хонаҳои арзон. Нархҳои хонаҳо сар мешавад бо нархи 75000 сомонӣ. Бадор хонаи тайёр ки 6 шотиқ замин ва 3 дар хона бо ҳамаи чизо чораш ки хонаи арзон дастрочнӣ. Ва квартираҳои фурӯшӣ аст аз территорияи Душанбе, Хурҷанд, Ваҳдат, Ҳисор ва Турсунзода, Қурған, Рӯдаки ҳамин тарафҳо ҳастанд. Ва аз дигар ноҳияҳоям хеле хонаҳои арзон аст ки бадор ҳамашон баҳри шумо омода кардем. Ва як дигар бизнеси нав аст ки бизнеси бепул ки берискованӣ бе ягон банкротство бизнеси нав инашам ба шумо мефаҳмед кадомитон хоҳен бизнеси тоҷикӣ. дӯстони аз барои ҳамин навори моро то охираш тамошо кунед, лайкотонам фаромӯш накунед. Агар ки шумо дар хали квартираҳои фурӯшӣ, хона, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад шумода, инам хеле сурат маълумот чорӣ кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. Курси имрӯза 1000 баробар аст ба 133 сомон 70 дирҳам. Мо бошад навора сар мекунем, рафтем лайкора гузорем. 1 миллиони имрӯза аст дӯстон роҳи пулкорокунӣ дар Тоҷикистон аст ки тиҷорати нав дар Тоҷикистон бизнес барои мардуми тоҷик. ҳозир мефаҳмонем ки барои чи аст. Кирми Калифорния аст, баъдо черника барои биякнос тайёр мекунад, яъне ки биякнос ҳамин хел ном доштааст, яъне ки ҷои слетер ва карбамид ҳамин хел чора яъне алиш мекунад. Ин натурални аст бадорон ки 1 квадрат кирма шумо мехарен дар 1 моҳ 10 квадрат мешавад. Ҳамин хел ино тухм карда зиёд мешаванд. дар бораи кирмо яъне ки пору ё ки масалан барг ё ки ягон ахлоқҳои гов, гӯспанд чизе ки набошад ва мисол ҳамин мусор мереза ино хӯрда авсу ҳамин хел дору карда метиҳанд. Мисол дар 1 моҳ ино хело яъне ки чанд қопча чанд камаз метиҳад. Чанд ки шумо ки дар боша резен ҳамин хел хӯрда метиҳанд. ино дар бехои мисол тарбуз мерезем, мисол помидор ё ки дарахтҳо чизе ки барои ҳамин сабзавотӣ яъне ки натурали продукт. агар ки шумо 1 кило помидор мисол агар айслетер резен агар 1 кило гирем, агар ин хакша резен аз ин то 4-5 кило мисол зиёд калория метиҳанд. ҳозир дар Тоҷикистон мисол ва Узбекистон, Турсия, Россия ҳамин чизоро истифода бурда, яъне ки мисол калорияш зиёд аст, бе химикат аст. 1 квадрат яъне кирма шумо мехарен дар 1 моҳ 10 квадрат карда метавонед. бизнеси осонак ва ина мисол клиентошон бисёр аст. хоб инаҷа рақамошон аст, Россия аст, рақамои Россия WhatsApp дорам ва рақамои Тоҷикистон кор мекунад. кадомитон нафаҳмида бошен дигар маълумотша мегирем. яъне ки шумо агар ай 2000 сомон ҳамин бизнеса сар кунен то қариб 500,000 сомон метавонед ки ваъда доша. яъне ки агар 10 квадрат харед ҳамин крима шумо метавонед ки мисол дар 1 моҳ 2-3 моҳда мисол 100 квадрат карда метавонед. инҷа ҳамаш суратошон аст. мисол кирма мегирем, мисол бизнес мегирем. осонака ки ина ягон ухважат надорад, яъне ки ҳар рӯз дар пеши намеистем. ҳамин як бор мерезен мисол чанқа мисол баи худуш хӯрда меиста мисол айса ҳам пору карда ҳамин хел чия биyak нос меган ҳамин хел метиҳанд. рақамошон кор мекунад. маълумоти бештараша аз ҳамин рақамо гирем. дӯстони азиз мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дар шоҳроҳи Душанбе, Қурған, яъне ки чорбоғ дам мешавад. ноҳияи Хуросонам бадорон дохил мешавад. ҳамагӣ 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагӣ тайёр, 1 та калидор ошхона баҳния кухнӣ дорад. 2 намуд мегад об аст, 2 намуд об дуруни хона аст ва оби аз берун мегад меояд, оби нӯшокӣ дорад. ва ҷои лимонарни дорад, баъзан ҷои лимонхона дорад ки метавонед ки шумо як ҷои бизнес карда лимонтошам мисол истифода барен. хонара мегад ҳуҷратошам ҳаста ва як тага веран дорад, ошхона баҳния кухнӣ, дарахтони мевадиҳандаам дорад, гирди хона маҳкам, даруни хонаам ремонт кардагӣ бадрон. ин хона бадор пеши бозори навда аст, яъне ки чорбоғ мешавад шоҳроҳи Душанбе, Қурған. ҳамин барин ҳамин бозор даст аи парера ҳамин лаби роҳ дай бенӯяд ҷойхӯ ки лаби роҳи Душанбе, Қурған шоҳроҳ. инамҷа бозори нав шудеста, инамҷа нав шуде дестем. дастрочне мегад мефурӯшем бо нархи 190,000 сомонӣ бародарон, бо арзонтарам мешавад. ё ки ба ягон духонага мега аз территорияи Душанбе боша мега алишам мекунем. агар вариант доста бошед на пешниҳод кунед. ба духонага алиш аз Душанбе ё ки сумкати арзонтар мешавад. рақамо билайни Тоҷикистон аст кор мекунад ва рақамои Россияшон WhatsApp-ам пайваст ҳар ду рақамошон кор мекунад. одамоне ки мегӯянд наличи сумкати мегирам мега арзон када метиҳ мега сроша мега сумдал кора маълумотои бештараша аз рақамои поёмда занг зада пурсед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Зарафшон гуфтагаса лаби роҳ да ҷои хубе. як хонага квартира аст ки бояд яга хонаи меҳмонхонашам кардагаса адени ҷои спални, яъне ки ду хонага ҳисоб мехӯрад. дар якум мошина қарор дорад 48 квадрати метре бо обсои таъмин аст. ошхона баҳния кухни термис ҳамаш қоидаи бадорон ремонти замонавӣ.
падвали дарунӣ ва падвали берунишам мегӯяд ҳастае. Катиш мегӯяд мисол спални, мисол намхали обшиб канцанер, телевиз ҳамашуда бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд соҳиб шуд. Чӣ хеле ки дар навор дидестем. Дастрош мегӯяд мефурӯшад бо нархи 360 000 сомонӣ. Баъдои азиз бо арзонтарам мешавад. Омада бинем мегӯяд мақултон шед, савдо када метиҳем. Яъне ки бо ҳамаи чизи чораш бо нархи 360 000 сомонӣ. Рақамошон мегафон аст кор мекунад. Марҳамат дигар маълумоти пурра аз ҳамаи рақамҳо. Шумо дар магар намхали квартираҳо, хонаҳо, ягон мошинҳо барои фурӯхтан бошад, роҳикунед фурӯшда мегузорем. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар райони Фирдавсӣ гуфтагасай Бадрон, маҳаллаи Офтобрӯя гуфтагасай Соҳибшон. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тавира якта калидор ошхона баня кухнӣ дорад. маҳаллаи кӯчаи Офтобрӯя мегӯяд хона 140, дарахтони мебадиҳанда, обсвет, гирдаш маҳкам, ремонти хона хуб аст, средня барои зиндагӣ мешавад. ҳамагӣ бо нархи 140 000 сомонӣ мега мефурӯшем, бо арзонтар кардан метиҳем мегӯяд дастрошни сумдар кура. ин намҷа ҳамаи маълумотош дӯстони азиз гуфтагӣ аст ва кадомитон агар маълумотош агар нафаҳмида бошад рақамошон аст, дигар маълумотои пурраша мегирем. дӯстони азиз, агар шумо хона харен, квартира харен, замина харен, мисол мошин харен, чизе ки мехарен, дар комментари нависед ки аз гуҷо дар кор аст ва то чанд сомона мо ҷудо када баҳри шумо омода када пешкаштон мекунем. фақат шумо дастгирӣ кунед, лайкотон нагузоред ва навори моро имконат бошад дар WhatsApp имо чӣ дорен ами силкаша падисаж кунед, мо ҳам дар хизмати шумоем. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагас Соҳибшон, пушти бозори Корвон. ҳамин хел гуфтиян. Якхонага квартира аст баъдон дар дуюм мошина қарор дорад. 28 квадрати метр бо обсӯи таъмин аст. ошхона, баня, кухнӣ, термис дорад. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%, об мегӯяд постоянӣ аст, свет дорад, лаби рода ва канализатсия ҳамаш 100%. ҳуҷҷатҳошам қоидавӣ кардага, ремонти замонавӣ, медора зиндагӣ мекунем. нархи квартира мега 196 000 сомонӣ аст баъдон, бо арзонтар ҳам мешавад. омада аз пеш бинем мега мақултон шед, савдо када метиҳем. рақамошон дар поини видео аст кор мекунад. марҳамат дигар маълумоти пурра аз рақамошон. лайкора фаромӯш накунед. баъдон чӣ хонае ки мехарен дар комментари нависем, албатта ҷудо када пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи ҷӯягарон гуфтагааст Бӯстонсароӣ. шаҳри Ваҳдат деҳаи ҷӯягарон Бӯстонсароӣ. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 дар хона кардагӣ тавира баъдон якта калидор ошхона баня кухнӣ, дарахтони мевадиҳанда, обсветчам ҳаст. хобсирошам мегӯяд мефурӯшад бо нархи 165 000 сомонӣ баъдон, бо арзонтарам мешавад мегӯяд омада бинем мегӯяд мақултон шед, арзон када метиҳем мегӯяд сирошна сундар кураем. рақамо мегафон шукор мекунад. кадоми шумо хайдор ҳастен, хай бо занг зада маълумоти пурраша аз соҳибашон гирен. лайкора фаромӯш накунед ва навора падисаж кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдон, инашам аст аз территорияи Ваҳдат аст ки дар маркази шаҳри Ваҳдат духонага квартира. дар дуюм мошина қарор дорад. 65 квадрати метр бо обсӯи таъмин аст. ошхона, баня, кухнӣ, термис дорад. ремонти хона хуб аст, хело мега дарунаш кушода аст. телевизорҳои пластикӣ дар роҳи нав ремонт ҳаст ва обсвета мега постоянӣ дорад. маркази шаҳр мега лаби роҳ да мега мактаб, мағоза, ҳама чизои ҳами дар кори мега дар наздикии шаҳр. нархи квартира мега 300 000 сомонӣ аст баъдон, бо арзонтарам карда метиҳем мега, кадоме ки маъқул мекунам мега биё омада аз пеш бинам савдо мекунем. ина рақамо мегафоншон насегаст, кадоми шумо агар харидори аниқ бошед, маълумоти бештарша аз ҳамин рақамо мегирем. дӯстони азиз, шумо дар манхали квартираҳо бошад, агар як хона мошин фар надорад, ҳамин роҳӣ кунем, мо фурӯшда мегузорем. аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкотон гузорен фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имотон падисаж кунед. ҳаштум замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа, дар ҳамин марказа мега соҳибшон, неки нагуфтанд ки кадом территория. хай бо кадомтон хайдор аст, аниқ када мегиред. обшим 4 сотиқ замин дорад ки як дар хонаи веремика кардага баъдон ки ва ҳаста дарахтони мевадиҳанда, гирдаша маҳкам. об свет мега дорад. хона иҷоб мега барои хона карда замини холӣ, замини ҳамвор. дастрош мегӯяд мефурӯшад бо нархи 70 000 сомонӣ. бо арзонтар ҳам карда мешавад мега одамоне ки мехӯранд мега омада аз пеш бинанд, яъне муомила карда метиҳад замини ҳамвор барои хона кардан. дар кадом территорияи шаҳри Бохтара инаша нагуфтем, барои ҳамин рақамошо тисела дигар маълумотша занг зада пурсем.
квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри турсунзода дар шаҳри регар гуфтага аст дуюм микрорайон назди амонатбанк доми ҳоҷӣ баракатулло гуфтага аст соҳибшон доми 13 ошина бардорон як хонага квартира аст ки дар 5 ошина қарор дорад 44 квадрати метр бо обсвет таъмин аст ошхона ва як кухни дорад дӯстон аз духонагаш кардагӣ мега соҳибшон ремонтош замонавӣ аст метавонед ки дар омада зиндагӣ кунӣ доми нав аст ки дар поёнаш хамхарид ҷои супермаркет мисол мағоза аптека ҳамхеле чизо дорад хоб дастрош мегад мефурӯшад бо нархи 225,000 сомонӣ бо арзонтарам кардан метавонед мега омада аз пеш бири мақолтон шед савдо мекунед хона тайёра медоред зиндагӣ мекунед шаҳри турсунзода регар духонагаш кардагиам маълумотои пурра ва аниқташа аз рақамои поёмда мегафон аст гирем ва лайкотон фаромӯш накунед гузоред навора падилсаш кунед замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар тарафҳои автодром гуфтага аст 7 километр лаби роҳ дамега ҷои бетлина замин бо як хоначааш обшиб 2 сотиқ замин дорад ки як дар хона кардага бадрон ки обсвет ҳастай ҳоҷатхона ошхона мега дорад фақат як дар хона ошхона ҳамин хечош отделни ҳастай гирди хона мегад маҳкам аст ҷои беҳтарина мегад оби шаҳрӣ мега дорад пеши мактаби 71 ва масҷид боғча мега пеши шуда яъне маркази шаҳр мешавад пеши автодром 7 километр нархи ҳамин замин мега бо ҳамин хонаҳо обшамаш 165,000 сомония мега бо арзонтар кардан метавонед мега сум дар кора мега срочна бо ҳамира мега ягон сум мега мега арзон мекунем бадои нахай кадомитон хоҳед ҷои хонакунӣ дорад ҷои кушода барои хонаи нав кардан об ва светаш пастен аст ошхона баня кухни як дар хона времика дорад марҳамат дига маълумота гирем хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи фархор хонаи арзонак дар марказ гуфтага аст кадом ҷамоат кӯча маҳалла деҳа ёша гуфтагӣ нест аз район чанд қад дур нест инашам яъне ки нанависта нагуфтем бадро хона не ки арзонак аст кадомитон мехаред мисол маълумота мегиред яъне ки дастроша мега сунда курае ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулат дошта бардорам 2 дар хона кардагии тайёр якта калидор ошхона баня кухни ҳамехи ҳоҷатхона ҳам дорад гирди хона маҳкам ремонти хои хона средняе барои зиндагӣ мешавад гирдаш бо хеле турнукҳои шиферикати маҳкамае обсвет чамаста мега нархи хона мега 75,000 сомония аст бадро не ки чанд қа арзон мекана мека инаша нагуфтиян ҳамин хона агар шумо успет карда тонисед метавонед ки савдош кунед мисол гирем мисол дастроша мега сум дар курае 75,000 сомон бадро рақамошон мегафон аст марҳамат дига маълумоти пурраша аз соҳибашон гирен одамони фақат харидори аниқ як бор дига маълумоташа пурра карда гирем шумо дар махали хонаҳои фурӯшии арзон хонаҳои қимат квартира мошин замин чизе ки барои фурӯхтан агар шумо дар махали бошад сурат маълумот адрес рақамотро ҳамаша нависа роҳӣ кунем мо инам хеле реклама фурӯшда мегузорем хоб ин ба 12 мисол 11 хонаи фурӯшии мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо